салом дӯстон, омадомади моҳи шарифи рамазонро ба ҳамагон муборакбод мегӯем ва умед мебандем ки аз болоҳои замину осмон ҳамаонро Аллоҳи меҳрубон дар паноҳаш нигаҳбон бошад. Шаби гузашта дар тоҷикистони азизи мо замин такон хӯрд ва шукри худованд касе аз ин зиён надид. Дар аввали сол заминларза аз қавли бузургон фоли нек аст, давоми сол орому осоишта сипарӣ мегардад. Бигзор моҳи муборак пурфайзу баракат бошад ва аз заминларза як огаҳӣ ба савдогарони мо мебошад ки дар ин рӯзо нархҳоро ба осмон мебардоранд. Баъд аз ин бояд инсоф дар онҳо пайдо шавад. Мо бошем аз хабари хуш оғоз мекунем ки дар арафаи моҳи шарифи рамазон премер-лигаи Англия пешниҳод кардааст ки доварон ҳангоми ифтор бозиро манъ карда ба футболбозони мусулмон имкон диҳанд ки рӯзаи худро кушоянд. Дар беҳтарин лигаи футболӣ бозингарони мусулмон хеле зиёданд ва ин тасмим барои тавсея ёфтани нуфузи ислом таъсири калон дорад. Мегузарем акнун ба хабарҳои дигар. Лайки қиматбои худро гузошта ба канал обуна шуда бошед агар мо сар мекунем. Дӯстон, футболи дастаҳоӣ ба истироҳат баромад, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Италия дар майдони худ Англияро интизор аст. Нидерландия ба меҳмонии Фаронса меравад. Испания бошад бо Норвегияи сарсахт вомехӯрад. Тамошои ҳама ин бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бо росту ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Аммо бародарон донед ки онҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Шартномаи асосии Гави то ҳанӯз бо Барселона асоси воқеӣ ва ҳуқуқӣ нагирифтааст. Суди Испания онро ғайрирасмӣ ҳисоб кард. Айни замон Гави бозингари ҳайати ҷавонони Барса ҳисоб мешавад ва дар байни футболбозони Ла Лига номнавис нашудааст. Ин ҳолат барои Барселона меҳнат бошад, барои дастаҳои дигар неъмат аст. Аз Англия топҳо мунтазири нокомии Барселона дар номнавис кардани Гави ҳастанд. Онҳо дар ин сурат имконияти ҷалби ӯ ба сафи худро хоҳанд дошт. Аввалтар аз ҳама сухан дар бораи Манчестер Сити меравад. Дастаи номбурда дар хати нимҳимоя ба ҷавонон ниёз дорад. Агар католониҳо дар масъалаи шартномаи Гави ноком шаванд, пас Манчестер Сити ин футболбозро дарҳол мегирад. ҳамчунин Ливерпул ҳам омодааст то барои ба сафи худ овардани Гави мубориза барад. Ба нимҳимоятгар ниёз доштани Мерсиадио гапи нав нест. Гави метавонад дар хати ниммувизаи Ливерпул он ҳаҷми коре ки клуб талаб мекунад анҷом диҳад. Замони Арсен Венгер бозингарони Барсаро ба ҳамин баҳонаи шартномаи асосии онҳо ба Арсенал меовард. ПСЖ нафареро пайдо кард ки метавонад дастаро дар ниҳояти кор дар Лигаи Қаҳрамонҳо пирӯз гардонад. Неймар натавонист, Мбаппе натавонист, Месси натавонист. Роналдо ба Арабистон рафт, Холланд дар Манчестер Сити аст. Пас кист ин нафаре ки умеди охирини парижиҳо шудааст? Ин нафар Жозе Маурино мебошад. Мутахассиси португалӣ ки тавонист Порту ва Интерро дар Лигаи Чемпионҳо қаҳрамон кунад, акнун ин корро бояд бо ПСЖ намояд. Директори варшии дастаи шаҳри Париж Луиш Кампус шахсан ба мутахассиси португалӣ бовар дорад ва мехоҳад ба масъалаи ҷалб кардани ӯ машғул шавад. Маурино ӯ рӯзакҳо дар дерби аз дастаи Латсио шикаст хӯрд, вале ба ҳар сурат кори ӯ дар Рома бад нест. Гузашта аз ин имкониятҳои Рома ва ПСЖ аз ҳамдигар куллан фарқ доранд. Агар дар Рома бо 1000 суҳбат кунанд, пас дар ПСЖ бо миллион гап меравад. Парижиҳо омода ҳастанд ки барои овардани Жозе ба ӯ маоши баланд дода ба Рома пули ҷудошавиро пардохт намоянд. Маурино метавонад он нафаре бошад ки ситораҳои асосии дастаро аз осмон ба замин фарорад. Омадани ӯ маънои харидҳои бузургро хоҳад дошт ки ПСЖ бо онҳо омода аст. Эден Азар ҳам дар бозор талабгорони худро доштааст. Тавре мошинфурӯшон мегӯянд, мисли ман як аблаҳи дигар пайдо мешавад ва мошини шикастаи маро мехарад. Ду гиганти футболи Италия Интер ва Ювентус мехоҳанд тобистон барои ҷалб кардани Эден Азар омода бошанд. Итолиёҳо бовар доранд ки дар ҷалб кардани ин футболбоз ба мушкилиҳои бузург рӯбарӯ намешаванд. Реал харидорони Азарро бо оғӯши гарм қабул мекунад. Мадридиҳо омода ҳастанд ки нархи бозингари белгиро хеле арзон кунанд. Мушкили асосӣ дар худи Азар аст. Футболбози хати ҳамла маоши бузург дорад ва онро на ҳар даста пардохт карда метавонад. Худи Азар зиндагии шоиста дорад ва ба гуфти Кросс бояд боиси раҳм ва ғамхорӣ набошад. Эден Азар дар Мадрид ғайр аз вақти бозӣ дигар ҳамаи чизро дорад. Аз ин рӯ Азар то охири шартномааш хӯрда мегардад. Бел шпаргалкои худро ба Эден додааст. Интер ва Ювентус бовар доранд ки метавонанд карьераи Эден Азарро шикастабандӣ намоянд. Ва аммо мағзи масъала ин ки оё худи Азар ин чизро мехоҳад ё ин ки не. Айни замон чунон менамояд ки не. Азар аз қафаси тиллоии худ ба ягон ҷо рафтанӣ нест. Барқарор кардани номи неки футболбозиашам ба ӯ он қадар аҷоиб нест.
дар мунтахаби Фаронса ҷангу ниҳои дохилӣ оғоз мешавад. Дар ҳар дастаи бузург дери озуд ин ҳолат рух медиҳад. Фаронса истисно нест. Ҷанг дар масъалаи капитани нави мунтахаб аст. бисёриҳо капитани навбатии мунтахаби Фаронсаро дар симои Антуан Гризман медиданд. Пас аз он ки Уго Лорис ба карьераш дар мунтахаб нуқтамон, ин статус холӣ буд. Сармураббии даста Дидье Дешам атрофи капитани нави яккачини Фаронса андешаи худро дорад ки аз бисёриҳо фарқ мекунад. Ӯ чунин гуфт: капитани нави мунтахаби Фаронса Килиан Мбаппе интихоб шуд. Ӯ ба тамоми пунктҳо мутобиқ аст. Ноиби капитани яккачини Фаронса Антуан Гризман мешавад. Пас аз ин суханҳои Дешам, футболбозони мунтахаби Фаронса ба ду лагер тақсим шуданд. Онҳое ки номзадии Гризманро писанд доранд ва онҳое ки тарафдори капитании Мбаппе ҳастанд. Ин ҳолат метавонад ба он оварда расонад ки бархе аз футболбозони мунтахаби Фаронса корномаашонро дар сафи ин тим ба анҷом расонанд. Аввалтар аз ҳама метавонад Гризман равад. Ӯ албатта капитани арзанда барои Фаронса буд. оғоз карда аз Еврои 2016 ӯ беҳтарин бозингари фаронсавиҳо дар ҳар мусобиқаи бузург буд. Соли 2018 дар ҷоми ҷаҳон ӯ беҳтарин буд. Дар Еврои 2020 баробар ба ӯ ҳеҷ кас бозӣ накард. Дар чемпионати ҷаҳони соли 2022 ғайр аз бозии финалӣ дигар дар ҳамаи бозиҳо Антуан Гризман беҳтарин футболбоз дар ҳаёти мунтахаби Фаронса буд. ӯ ҳам аз ҷиҳати бозиҳо, ҳам ҷоизаҳо аз Мбаппе беҳтар буд. Аммо Дешам пунктҳои худро дорад. Шояд муҳимтарин сабаби интихоби Мбаппе ин қаҳр накарданаш буд. Аз ин нуқтаи назар Гризман албатта беҳтар аст. ӯ ситорадард надорад. Чунин ҳолатҳо дар мунтахаби Фаронса ба он оварда мерасонанд ки беҳтарин бозингарони ин даста аз ҳаят мераванд. Барои мисол Карим Бензима бо сабаби низоъҳои дохилӣ ба корномааш дар Фаронса нуқта монд. ӯ маҷбур аст то дар формаи беҳтарини варзишии худ берун аз мунтахаб монад. Дешам метавонад Гризманро ҳам аз даст диҳад. Собиқ бозингарони мунтахаби Фаронса ҳам интихоби Дешамро ноэҳтиромӣ нисбати Гризман гуфтанд. Роберт Пирес ишора намуд ки интихоби Мбаппе ба ҳайси капитан по мондан ба гурдаи Гризман аст. Ман нисбати Мбаппе ягон хусумат надорам, аммо Гризман арзандатар буд. Шумо дӯстон дар ин бора чӣ мегӯед? Ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.